шунавандагони арҷманд, бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. Сархати хабарҳои рӯз. Масҷидҳои Тоҷикистон кушода мешаванд. Хидмати пулакии ҳарбӣ ҷорӣ мешавад. Ду ҷавони тоҷикро вазорати Россия қадрдонӣ кард. ҳабси 3 нафар зодагони Осиёи Марказӣ. Дар боздоштгоҳбудагон ба ватанашон бармегарданд. манбаи расонаи Азия Плюс ки наздик ба ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар Тоҷикистон будааст, аз кушодашавии масҷидҳо дар Тоҷикистон иттилоъ додааст. дар ҷаласаи имрӯзаи ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки дарҳои масҷидҳоро аз 1 феврал барои намозгузорон боз кунанд. аммо аз рӯи гуфтаҳои ин расона интизор меравад ки шартҳои намозгузорӣ бозбинӣ хоҳанд шуд. вазорати тандурустӣ ва кумитаи дин вазифадор шуданд хатарҳои коронавирусро муайяну ба назар гирифта ин шартҳоро муқаррар намоянд. дар сурати тағйир ёфтани вазъи паҳншавии ин вируси нав эҳтимолияти бекор намудани иқдом низ ҷой дорад. ёдовар мешавем ки масҷидҳои Тоҷикистон ҳанӯз 3 марти соли гузашта баста шуда буданду охири ин моҳ иҷозати намозгузорӣ дода шуда буд. вале пас аз авҷ гирифтани хуруҷи коронавирус 18 апрел дубора баста шуда буданд. дар маҷлиси намояндагони Тоҷикистон ба таҳрири нави қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ пардохтанд. таҳрири нави ин қонун хидмати пулакиро низ пешбинӣ кардааст. аз рӯи гуфтаҳои вазири мудофиаи Тоҷикистон Шералӣ Мирзо, баъди қабули таҳрирҳои нави ин қонун намуди нави хизмат ташкил мешавад. дар муддати 1 моҳ ба пардохти маблағи муайян онҳо маҳорати гузаштан аз хизмати ҳарбиро меомӯзанд. баъди анҷоми ин курсҳои кӯтоҳмуддату пардохти маблағ шаҳодатномаи ҳарбӣ низ дода мешавад. аммо вазир қайд намудааст ки маблағи пардохту тартиби хидмати 1 моҳа ҳоло муайян нашудаанду ин дар салоҳияти ҳукумати Тоҷикистон мебошад. инчунин тағйирот дар ин қонун даъвати хатмкунандагони мактабҳои олиро ки синашон ба 27 солагӣ нарасидааст пешбинӣ намудааст. хатмкунандагони кафедраҳои ҳарбиро низ навоварӣ интизор аст. минбаъд ба онҳо танҳо баъди хатми 1 сола дар сафи артиш унвони афсари захиравӣ дода мешавад. ҷавонони тоҷик Фаррух Умаров ва Зариф Ниёзов аз тарафи вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Русия қадрдонӣ шуданд. ин зодагони Тоҷикистон дар хомӯш намудани сӯхтору наҷоти сокинони бинои оташ гирифта кӯмак намуда буданд. аввали моҳи декабри соли гузашта дар натиҷаи таркиши газ дар як бинои истиқоматии шаҳри Всеволжский наздикиҳои Петербург сӯхтор сар зада буд. Зариф ва Фаррух ки дар бинои паҳлӯи дигари роҳ зиндагӣ мекарданд дарҳол ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд. онҳо ҳамроҳи дигар сокинони ин бинои оташ гирифта одамонро аз коми оташ мебароранду ба хомӯш намудани сӯхтор мепардозанд. ёдовар мешавем ки чунин амалҳои ҷавонони тоҷик дар Русия зуд ба амал меоянду аммо аз ин кирдорҳои нек дар расонаҳои маҳаллӣ садое пайдо намешавад. суди ҳарбии Иркутск 3 нафар шаҳрвандони Осиёи Марказиро ба маҳбас равон намуд. ин қонунвайронкуниҳоро мақомоти амнияти вилояти Иркутск ошкор ва тафтиш намудаасту ҳар 3 нафарро ба ҷурми ҳамкориву таблиғ ба ташкилотҳои ифродгаро муттаҳам менамоянд. расонаҳои маҳаллӣ хабар медиҳанд ки ин 3 қазия ба ҳам пайваст нестанд. дар навори паҳншуда нафаре аз муттаҳамшудагон Ҳайдарзода ба тоҷикӣ сухан мекунад. додгоҳ ин нафарро ба 16 сол аз озодӣ маҳрум намуд. тафтишот муқаррар ва исбот намудааст ки Ҳайдарзода бо намояндагони ташкилоти давлати исломӣ ки дар Русия манъ аст ба алоқа баромада таълимоти ифродгароӣ гирифтааст. баъдан ғояҳои ин ташкилотро тариқи интернет паҳн намудааст. тафтишот ин нафарро барои ҷалби пайвастан ба ташкилотҳои ифродгаро низ муттаҳам менамояд. инчунин дар манзили истиқоматии ин нафар сару либоси ҳарбӣ ва дастуруламалҳои тайёр намудани маводҳои тарканда ёфт шудааст. Это
был ошибка мой, который тоже заблудился. И если есть возможность, сколько по мере возможность по закону, что меньше срок содержания, срок отбывания наказания, если лишение свободы. То, что родители очень пожилые, хочу их увидеть и выйти заново, жить дальше, служить Родине, на Родине и вести пользу обществу. интизор меравад ки бошандагони боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷиро рӯзҳои наздик ба ватанҳояшон равон кунанд. Дар ин бора хабар медиҳад омбудсмен Татьяна Мирзлякова. ҳоло дар ин боздоштгоҳ 21 нафар шаҳрвандони хориҷӣ қарор доранд ки 7 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд ва дар охири моҳ ба душанбе ихроҷ хоҳанд шуд. ёдовар мешавем ки дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷии Екатеринбург шаби 13 ба 14 январ ошубе сар зада буд ки танҳо нирӯҳои даъватшудаи полисия тавонистанд онро саркӯб намоянд. аз рӯи гуфтаҳои сухангӯи полисияи вилояти Свердлов Валерий Горелих, шаҳрвандони яке аз давлатҳои хориҷӣ хостааст ба дохили боздоштгоҳ маршруботи спиртӣ ворид кунад. ин ҳолат аз ҷониби посбонҳо сари вақт пешгирӣ мешаваду боиси норозигии боздоштшудагон мегардад. боздоштшудагон дарҳои ҳуҷраҳоро маҳкам намуда ба шикастани чизу чораҳо оғоз мекунанд. ба нишони эътироз як шаҳрванди Ӯзбекистон ва як шаҳрванди Арманистон раги дастони худро мебуранд. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. Тансиҳату хонаобод бошед, шунавандагони азиз.